салом алейкум мардани азиз, хушомадед ба канали Самир Крипто. Имрӯз ма ба шумо бозии ҳамстара чихе ключоша гирифтана нишон метавам бародаро. Агар мисол шумо чӣ накардагӣ бошен, ҳозир агар ки шумо як минут ҳамстер намедроем. Агар ки шумо ҳамстер комбат бозӣ мекунену ранги ма мисол ключоша нагирифтагӣ бошен, ай инамиҷа ай ҷои playground инами ключоша нагирифтагӣ бошен, ма ҳозира худаш я лайфхаки зуд ёфтам ва ира ма лишна худам дидам ки бисёри одамо сумакӣ фурӯхтестанд ва бисёри одамо бесум. Марам ҳамун бесумша ёфтам ва хостам ки барои подписчикои худам я лайфхаки зуд нишон дидам. Ҳозир нишонатон метавам ки чихе инами 4 ключа дар байни 2 минут гирем бародаро. Ина ма иҷа ҳозир 4 рости гап ма худам лишна хушум набуд ки ҳама ира скачат кунам, бозӣ кунам ним саати 1 саати 4 барои як ключ шида. Дар иҷози ма шумода роҳи осонша нишон метавам. Ина мебинем иҷада номҳои бозиае. Мисол иҷада Move and Trim. Иҷаш бошад Chain Cube 2048. Мисол иҷа ира поён мекунем. Медроем боти чида. Медроем боти Hamster Combat Hamster Code Generates. Баъд иҷа бародаро медроем номи бозира мемонем. Фаҳмиден? Номи бозира мемонем. Мисол Chain Cube 2048 get code мекунем ва ждад мекунем ровна 1 минут бародаро. Тақрибан 1 минут 2 минут мерава максимум. Дар байни 1-2 минут дар байни 1-2 минут шумо дар ҳамин 4 кода ҳамаша чӣ мекунад. Ина мо ҳозир чира кардасем. Chain Cube 2048 поён мекунем. Ира меҷиқем Truny Hamster Combat медроем. Ина Truny Hamster Combat медроем. Chain Cube 2048 ина иш. Акам ҳозир мебинем. Тикариша мекунем акам. Ҳозир иҷадам ҳастай. Иҷара мегирем. Мисол get code мекунем. Иҷа ҳам мерава. Мақсад се тарафа. Ва иҷа мебиёем мебинем ки чанд фоиз шуда. 33% шуда. ждад мекунем бародаро ва камтарак дар бораи Hamster Combat ба шумо маълумот доданем бародаро. Кор кунен лишна. Ма худамам то ҳолира ҳамин чиза чӣ накардам. Бисёри одамо гуфтанд слишком зиёд шид, наметия сума. Ма кор кардам, гапи ҳамора нагирифта. Мисол на самом деле чӣ хел ки медонам уже 26 сентябр мебурам ҳамин чиз. 22 рӯз дига мондагия метавонем ки дуроен то ҳоли то ҳамун рӯза кор кунем бародаро. Ҳамаи ҳами поинтоша бигирен. Бахшиш. Passive income якм барои сума гирифтан мо дар чӣ дар корай? Пассивни доход дар корай. Баъд дар иҷа 10 рӯза мисол 10 рӯз каждый ден медроем мегирем. Ина мера ҳадди ақал як бор гирифтан накорай. Friends ягон дӯст ҷиғ задан накорай. Фарёд кардан накорай. Баъд дар иҷа achievements яъне ки кубик карта ба фикрам ина миё посмотреть все ина миёя ба фикрам ҳадди ақал як дута гирифтан накорай. Баъд дальше мегзарем. Дальшиш чӣ? Telegram subscribe. дар телеграмшон подписатсия кардан накорай ва кейс и ҳамин ключай бародаро. Ай ма ҳозир сината хай мерем дальше мебинем чӣ шид. Ина ҳозир иҷа мегзарем. Медроем Truny и бинем чанд фоиз ина дод. ҳозир минус мекунем бинем бародаро. Якмиша копия мекунем. Медроем Truny Hamster Combat. Иҷа бозида мегзарем. ин ҳамин 48 ки дар мондем ставит код карда активировать мекунем. чӣ хел ки дидем бародаро уже чира дод играть, яъне ки бебозӣ кардан мода уже ключа дод. Назад мекунем мебинем ключи ма сината буд 40 шид. мо ҳозир ҳамира ҳамаша мегирам. бинем бародаро мегзарем дуюмишда. дуюмиша копия мекунем. медроем Truny Hamster Combat. дар иҷа вставит мекунем активировать. ина чӣ хел ки додем дидем дуюмишам дод. мегзарем сеюмша. ина сеюмша мегирем. мегзарем иҷа дар вставит мекунем. ҳозир кум шава. Вставит активировать мекунем. ина чӣ хел ки дидем сеюмшам гирифтем ва охириш монд. Охиришам копия мекунем бародаро. Медроем Truny Hamster Combat ва дар иҷа ҳозир вставит мекунем. ина вставит активировать. ва чӣ хел ки дидем 4 аз 4 калид мо 4 ташро гирифтем. уже 2 ташро пурра кардем. ҳамаи ба фикрам дар байни 10-15 минут шумо ҳамаи ҳамин ключоша мегирем бародаро.
аз шумо хоҳиш дуроин кор кунен ҳамаи ҳамёда ключ метиҳанд. Ключ обязательно бардаро. Ключ мисол ранге ки инами прибыль в час обязательно да ҳамстер комбат ключам обязательно бардаро. Дуроин ҳатман кор кунен. Инама шумода ай ҳама роҳи осон ша ёд додум. Мисол дуроин ҳами бота истифода барен. Силкаи бота да ҳами таи видео мемонам. Дуромада ҳатман чӣ кунен? Бардаро видео маъқул шуда боша ҳатман лайк монен. Дар канали мо подписатсия шавен. Иншолло рӯзи 26 сентябр вақти листинг уже ма тарзи выводча да YouTube мепартом ёки да Telegram ёки айна метонистак ёра ҳамаша гирифта метам да чишон да баланшон ранги ноткоини докса гирифта додем. Одамое ки бовар намекунанд бародаро и листинг мешава ё не уже премаркеташ да Bybit биромадакай ма 100% гарантия метиҳам ки уже листинг мешава бародаро. Барои мо дуромада кор кунен. Видео маъқул шуда боша ҳатман лайк, подписатсия, поделитсия кунен бародаро.